Палатаи болои парлумон ё Маҷлиси Миллии Тоҷикистон пешниҳоди ҳукуматро дар бораи иваз намудани номи беш аз 500 деҳат ҷонибдорӣ намудааст. Бо қарори Палатаи болои парлумон аз ҷумла маҳалли аввалнишини дашти падкуноби деҳоти Қалайхуми ноҳияи Дарвоз ба категорияи деҳа мансуб дониста шуда, номи он ба Сомониён, деҳаи Лесхози ноҳияи Рошқала ба деҳаи Лоҷвард иваз карда шуданд. Ба иттилои Маҷлиси Миллӣ, дар ҷаласаи 5 ноябри ин палата шаҳраки Исмоили Сомонӣ дар Кушониён ба Сомониён ва дар ноҳияи Данғара деҳаи Данғараи боло ба номи Раҳмониён иваз гардиданд. Дар вилояти Хатлон деҳаҳое ки номгузориашон аз замони шӯравӣ боқӣ монданд ба монанди Коммунист, Коммунизм, Ленинобод, Октябр иваз карда шуданд. Ҳамчунин номи деҳаҳое ба номи шахсиятҳо аз қабили Ҷалолиддин Балхӣ ба Балхиён, Садриддин Айнӣ ба Ахтарсо, Лоутӣ ба Паншер, Мирзо Турсунзода ба Шедруд ва ҷамоати Саидумин Раҳимов ба деҳоти Гурдоварон иваз карда шуданд.